департаменти нақлиёти шаҳри Москав мегӯяд ширкати Московский транспорт ба варақаҳое ки дар он шеъри таҳқиромезе дар мавриди тоҷикон чоп ва нашр мешавад ба ин сохтори ҳукуматӣ ҳеҷ иртибот надорад. Алёна Еремина, сухангӯи департаменти нақлиёти шаҳри Москав, рӯзи 30 октябр дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ки на идораи нақл ва на ширкати Московский транспорт ба навиштаҷоти ин варақа ҳеҷ рабте надоранд. Алёна Еремина дар мавриди ин ки чаро маъмурони нақлиёт иҷоза доданд ки ин варақа дар нақлиёт пахш шавад посух надод ва аз шарҳи бештари ин мавзӯъ худдорӣ варзид. корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла тоҷикистониён ки дар шаҳри Москав кору зиндагӣ мекунанд мегӯянд шурӯъ аз рӯзи 27 октябр дар дохили нақлиёт аз ҷумла автобусу трамвай ва истгоҳҳои автобуси шаҳри Москав варақаҳое диданд ки як шеъри 16 мисрагии таҳқиромез дар бораи тоҷикҳо ва фаъолони ҳуқуқи инсонро нашр кардааст. дар зери ин варақа тамға ва бланки расмии ширкати давлатии Московский транспорт дард шудааст. дар шеъри ин варақа дар нисбати муҳоҷирони тоҷик калимаyu ибораҳои таҳқиромезе мисли аблаҳ ва ифлос, халқи чиркини тоҷик ва пур аз маводи мухаддири манфур истифода шудааст. акси ин варақаҳо баробари роҳ ёфтан дар шабакаҳои иҷтимоӣ боиси баҳси тунде миёни корбарон шуд ки ҳамагӣ хашму норозиятии хешро аз он баён мекунанд. ҳанӯз маълум нест масъулияти нашр ва паҳн кардани ин варақа бо шеъри пур аз таҳқир кори дасти ки аст ва то куҷо ин қазия барои пулиси маҳаллӣ ва дигар ходимони ҳифзи ҳуқуқ маълум аст. танҳо дар намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия гуфтанд, онҳо ин навиштаҷоти таҳқиромезро диданд ва барои пайдо кардани омилони он таҳқиқро шурӯъ карданд. зимнан дар гузашта низ борҳо муҳоҷирони тоҷик дар варақаву брошюраҳои чопшуда дар Русия мавриди таҳқир қарор гирифта буданд ки аз ҷониби фаъолон ва матбуоти мустақил маҳкум шудааст. моҳи октябри соли 2012 дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия созмони ҷамъиятии взгляд в будущее дар чаҳорчӯби барномаи рамзии толерантност як китобча нашр кард ки роҳнамои муҳоҷири корӣ ном дошт ва бо теъдоди 10,000 нусха нашр шуд. дар бораи нашри ин брошюра ба интернет ҳукумати шаҳри Петербург хабар дод. дар он муҳоҷирон дар симои ҷорубу чӯткаи рангмолӣ ва андовачӯбу ғелак тасвир шуда буданд. баробари қоидаҳои вуруд ба Русия ва дарёфти кор дар ин кишвар ноширони раҳнамо ба муҳоҷирон тарзи гуфтору рафторро нишон доданд. аз ҷумла дар дастуруламал ба муҳоҷирон тавсия шуд ки либосҳои миллӣ напӯшанд, бо либосҳои варзишӣ нагарданд ва баланд гап назананд. ин роҳнамо ки бо забонҳои тоҷикӣ ва узбекӣ ва қирғизӣ тарҷума ва нашр шудааст, мавриди маҳкумияти созмонҳои ҳомии ҳуқуқ, сафорати Тоҷикистон дар Москав ва худи муҳоҷирон дар Русия шуд. зоҳиран баъди ин китобча барчида ва дигар нашр нашуд. русия солҳои истиқлолият ба макони кору даромади садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон табдил шудааст ки бо сабаби бекории шадид ба ин кишвар дунболи кор мераванд.